Микоч, хел шумо. Мана аллакай сеюм ҳафтаи диетаи ма рафта истодааст. Ҳама меписанд ки чихе шумо тонистосид ме. Чун наметонам вақте ки менюи ман аз авторскии менюи Дадоҷон Аскаров. Дадоҷон Аскаров яке аз поварони беҳтарин шеф-повар дар ресторани Парламент. Ҳозир ба шумо ҳамаи секретҳои ана ҳамин диетические блюдая гуфта метиҳам. Ҳамаша палёнӣ накунида? Салом дӯстон, имрӯз ман ба шумо хӯрокҳои ресторана чихе шароити хона ва тайёр карданаша ёд метиҳам. Масалан, чихем секреташ ҳай ки мо ҳам энергични бошем, ҳам гушнагӣ ҳис накунем, ҳам при этом хароб бошем. Ина ҳар як шумо қати духтуро, қати диетолого маслиҳат карда, кадомаш чанд калория меистад, салаташ чанд калория, дуюмош чанд калория, десертош чанд калория меистад. ҳамехека роҳи осонаша тайёр кардагӣ. ҳозир мо ҳамроҳи шумо як суп тайёр мекунем. ҳозир роҳи суп ҳам тренданда ҳай, ҳам диетический суп мебошад. супи крем суп тайёр мекунем, каду кади. Барои ин мо ҳамин фақат пиёзу кадую бехе ме? Каду бехи, баъд сливки дакор мешавад, баъд оли жард мекунем, камтар равғану дигар ош дакор мешавад. Ин ҳам ту исташ худан гирем де? И так диетический. Не, ҳозир намуди ба маза карданаша ёд метиҳем. Ресторанский, а? Ресторанский, а. Мо имрӯз бе перчатки хейт накунитон, барои он ки мо худамо мехӯрем, ягон касба тайёр карда наметиҳем. Бисмиллаҳ. Рафтима, пиёза чӣ реза кунем? Клетка не? Не, солонка реза кунем. Кодатон кунд. Коди тестарти? Видно. Дай ман добра. Эти. Ну, короче, на ужин тоже можно есть. Ужин бям мешавад. Ако ужин соати 10 шаб нею? Баъд соати 6 хӯрдан мумкин не ҳамин. Бехи ҳам ҳамихе мекунем не? Ина чихе хоҳед реза мекунед, баъд серамно ҳамаи сурамно хеле ба майдатар кунем бо беҳтара. Сони баъзан савол ба мео мебиёд ки ҳамин блендер оҳанинку ва кодош ҳамон чиз вайрон мекунад ме алқотая гуфта. Ҳамин гап дуруст ме? Баъде ки блендер ба мезим як бор дигар гифта меҷӯшонем. Баъди ҷӯшондан баъд сони вай намешавад. Окисление чимзе наметида? Фаҳмом. Шумо ахтарикитон повари орзу мекардидми ё чихе? 15 сол боз ҳамин соҳаи ресторан, соҳаи фақат ҳамин ресторани повар. Як сол зиёд мешавад ки меню тайёр кардем. Ресторана алқотош қимат мегӯем. Масалан, лучше мо хонава ҳам ту мастовача андозе мова экономичный и плюс диетический мефурод мегӯем. Як дег мастова андозе в итоге ҳама хотдог мефурад де? ҳама ҳамин нағзаш ҳамин баски диета авқотош, вегана авқотош, вегетарианский, диетический авқотош арзон тайёр мешавад. Одамо фикр мекунад ин чизи дарагои удовольствие мегӯяд, лекин не, на самом деле ин агар ки одам ҳамаша граммашки андозаду килошки ҳисоб китобка андозад, ин авқоти хеле арзон мешавад. Камтар ба фикрам ғайрат дакору илҳом дакор. Жилани дакор. Ё ки масалан хушашон намебиёд ё вақташон нест, мегиранд лучше ягон таблетка мехӯранд, иштешона мезанад и в итоге слабость, головокружение. Мо занг занам, мо як моҳа питанишонам контрол мекунем. Монда ҳамихе усулугамо ҳай ки як моҳа ман меню сохта метиҳам. Ҳар рӯз хонушонба завтрак, обед, ужиношона дастрас мекунем. Аҳалои ҳамин меню якта хонушон буда метиҳам авторские. Кай хоҳанд телефонка ҳамин меню заказ кардам мегирам. Яҳкомани регистратсия када монид? ба маза худана нағз мебинем, лекин хеламо фарбе нешавем. Лекин ба маза тайёр карданба вақтамоям нест. Зангзин бемалол мо як ҳафтина питанитонро хоҳед агар меню месозем.
весам контролька метонед томе? весам контроль мекунем. До после? Просто ҳамин чизи меню мо ки агар ман меню метиҳам менюҳо ки агар таъинтона контрол кунед агар фарқе намешед. баъзеҳо мегӯяд ман ҳамин чиза тайёр карда додам баъди ина хӯрда шудам баъд бо шаба хоншонба рафта як тавоқ манту мехӯрам ва ҳамаш нол мешавад. як ҳафтана диети доштагишон як шаба тамом соне. Калорий як моҳе мегирад. Ве жигат каданаша гӯсонед. Ве жигат каданаша як проблема аст. ҳозир ина мегирим сковородка мезирбоним. ҳамаша баробар меандозим ё аввал пиёза маълача мекунем? ҳамаша андохта мегирим. Ана бо коротона осон кардим. Аввал пиёза маълача кун, ҷасча кун, пасча кун. Не, ҳамаша баробар меандозим камтар подсолнечное масло ва идём. Худаш лимфический, худаш сытный. Барои ҳамин илтимос ном кади нахӯдитон. ина мехе гарм меандозим қоидашбе. Гарм андозим агар блендертон сахт огнеупор мебошад. агар гарм андозӣ беҳтар. барое ки ҳозир хунук шавад ин сливки жуже шах мешавад. авхоттон густой мешавад. ман гап намезанам, чунки всё равно намешунавитон. шумо якта тиквини суп кади мана ҷавоб медодагиди, ма яктавак сер намеша? Не. Ин дуюмам мекунем, котлет мекунем. Котлет а гречка ин. Гречка считается самым полезным продуктом, да, мне кажется? Ҳама сабук авхоти ин мешавад. То есть сер мекунад. Сер мекунад. Ин ҷӯшондаги тайёр. Ҷӯшондаги тайёр. Якта пиёз, якта сабзи, якта картошка. иҳои ҳамаша ҳам ясрубка мегузароним. Намаки ҳама ҳар хел. Намаки ман масалан паста, салати, помидору, бодрингу пиёз мекунем ку ман тамоман намак намеандозам. мо ҳалакта ин чизҳои барои пухтанаша ёд гирифтан чандин соло хонда таҷрибаҳо гирифта, дигар давлатҳо таҷрибаҳо гирифта омда ин беҳтарин ресторани номери яки шаҳрба кору фаъолият баистодем. беҳтарин дугончико ҳамина бояд донитон ки аз рӯи қоида, яъне ки вақте ки шумо вориди тарабхона мешавед, вақте ки шумо ресторан бимеритон, ҳатман бояд намакаш паст бошад, барои он ки тамоми дунё ва тамоми давлат ба ҳамин чиз бароҳ мондуштагӣ, барои он ки ҳаминҷа намак меистад, перчик меистад, намуна шумо таби дили худатон када метавонитон намакатона таби дилатон андохта хӯритон, шакар ҳатто мемонад. барои ҳамин чиза инобат бигиритон, ҳеҷ вақт тарабхонаи намакаш паст гуфтан ин гапи хато. Намакаш баланд шуданаш ҳаргиз мумкин не. ман одатан котлету тухм меандозам, хлеб меандохтам, ҳозир намеандозам. ин бетухм чӣ мешавад? Мешавад. Ин связка худаш гречкае, связкаш сахт. шира меяне ки Шираша мечаспидан як тамоман мехӯрим? бемало. ҳозир камтар шарид мекунем, тамом мешавад. Гречка ҷӯштаги мулоим тамом де. Шумо набошад ин котлетницава кунед. Ман дугончиком ба домашних условиях каномаш осон ман нишон метиҳам. Ман одатан на котлетницаи ман мехе аввал тӯбча мекунам. Сахт барои кам доштани рехтанаш мемонам. кафи дастам кади, ами размери кафи дастам кади пачақча мекунам. анима майдатар шуд, кафи дастама мувофиқ шуд.
ман аз духовка камтар дур меистам, чунки духовкашон қадаш ба қади ман баробар. Хуб, ина ҳозир мо чанд градус ба чанд дақиқа мемонем баъд аз зирбонда? 200 градус мемонем. духтаро, ин ҳамин чизи хушрӯ, ин чие даруни кокосовое молокова тар када як шаб даруни холодильник мемонем, ана ҳамин красота тайёр мешавад. духтаро, шумо ҳамин чие метонитон масалан сливкию шира ҳадша омехта када ҳамун ба тар када мондаам метонитон, агар кокосовое молоко наёвитону ёки даснорастгоитон агар метонитон ҳама намуди тармева кади фасон кунитон, рӯшо хушрӯ кунитон ёки омехта када хӯритон. Мо интихоб кадем манго ва гуанабана, меваи хитоӣ, чунки як экзотически шавад, боям бамазатар, боям ғайриоддӣ мешавад. Лекин шумо метонитон ба шафтолу кунитон, метонитон клубника, малина фарқ надорад. Чизе ки хоҳитон шумо илова када метонитон. ҳозир мо ина тоза мекунем. ин чӣ гирид шумо? Болшва кадан гираме? Мангои тоза мекунем аз пӯсташ. Куда идёшь? Тамом. Шуд ли? Чӣ реза кунам? Кубики майда кунем. Сахт майдаме? Майда кунем кубики. Доҷон, мо ҳама чиза моё со скоростью света тайёр кардем. 1 соат масалан ман мастова андозам, мо 1 соат ба тыквенный суп кардем, грешина котлет кардем, бо мана десерташ ба чия десерт тайёр кардем. Ако ина хӯрданаш 5 минут будагис? Ина хӯрданаш 10 минут тайёр, ҳам мерим мехӯрем тамом. Шумо даруни шляпа меандозидме? Шляпчаем специально барои ҳамин тайёр кардагӣ. Мана мо тыквени супамое шляпчаи ковбойскиро андохтем. барои боз ҳам фоиданоктар шуданаш, боз ҳам зеботар шуданаш мо тухми каду меандозем. алҳол ман мунтазири ана ҳамун хӯрокҳо ҳастам. инак фурсати он расид ки ҳамаи ин зебогиро чашида бинем. бисмиллаҳ. як маззаи нотакрор дорад, ногуфтанӣ. агар бо тухми каду хӯрем чӣ хел? ҳаргиз ба гӯшаи хаёлат намеояд ки ин танҳо каду, бехӣ ва пиёз аст. бовар кунед, маззаи нотакрор, бисёр бомазза, бениҳоят. навбати дуюмаш котлет аз гречка. карамро фаромӯш намекунем. ҳаргиз ба гӯшаи хаёли шумо намеояд ки ин танҳо гречка аст. як маззаи ба монанди морепродукт дорад. алҳол навбати десерт. хуб, инашам чашида мебинем. бисмиллаҳ. фақат бо мазза гуфтан ин ягон чӣ нагуфтан аст. бениҳоят бомазза. камераи кушид, ман тамом кунам. дугончикое ки ман бо ин диетаи ба мазза кардан мехоҳанд, ана ҳамин авторский меню аз Дадоҷон Аскаров аз они шумост. шумо метавонед на танҳо ғизо тайёр кунед, хӯрок тайёр кунед, балки метавонед ҳамчунин салат ва смузиҳои гуногун омода намуда хароб шавед. агар шумо хоҳедтон ки Дадоҷон ба шумо худашон омода кардетиянд, мана ин адресу рақами телефони мо